бояд қайд кард ки дар солҳои соҳибистиқлолӣ бисёр иншоотҳои характери иҷтимоӣ дошта сохта низ ба истифода дода шуда истодааст. Дар ин ҷода алоҳида таъкид кард ки муассисаҳои тамактабӣ, мактабҳо, нуқтаҳои тиббӣ, беморхонаҳо ки дар ҳар як шаҳри ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон сохта ба истифода дода шудааст. Дар ҳар як ташрифи ҷаноби олӣ дар ҳар як шаҳри ноҳияҳо бисёр иншоотҳое ки характери иҷтимоӣ дошта сохта ба истифода дода шуда истодааст. ҳоло ҳам имкониятҳои Тоҷикистон дар самти дучандон афзоиш додани дастовардҳои иқтисодӣ мавҷуд аст. Инро ман бо чунин далелҳо исбот карда ҳастам. Якум, иродаи қавии роҳбари давлат дар самти ободкории созандагист. Дуюм, ин мавҷудияти халқи заҳматкаши меҳнатдӯсти Тоҷикистон ва дар ин ҷода боиси қайд ки зиёда аст дар қувваи корӣ, дар сохтори қувваи корӣ мавҷуд будани ҳиссаи зиёди ҷавонон. Дигараш дар кишвари азизамон ки хеле бо захираҳои табиӣ бой аст. Чӣ тавре ки мегӯянд, аз системаи Менделеев бисёр элементҳо мавҷуд аст ки бисёри онҳоро мо ҳоли гардиши истеҳсолӣ ворид накардаем. Дигараш он соҳибкорони ватание ки корхонаҳое ки фаъолият дорад, ҳоло бо пурра бо иқтидори худаш фаъолияти худро агар таъмин накард, агар ҳаминам таъмин карда шавад, бо боварӣ гуфта метавонам ки он натиҷаҳои дастовардҳое ки дорем боз ҳам дучандон афзоиш меёбад.